имрӯзҳо мардуми тамаддунсозу ободкори шаҳри ҳисор дар баробари дигар сокинони мамлакат аз ҷашни наврӯзи оламафрӯз истиқбол мегиранд. бояд гуфт ки имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимӣ ва деҳаҳои шаҳри ҳисор мардум наврӯзро бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил менамоянд. бо фарорасии баҳор ва наврӯзи оламафрӯз сокинони ҳар гӯшаву канори мамлакат ба хотири соли пурфайзу пурбарор гаштани ривоҷи корҳои деҳқонӣ наврӯзи фархундапайро бо риояи тамоми суннатҳои ниёгон таҷлил менамоянд, то ин ки тоҷикистони соҳибистиқлоли мо аз наврӯз то наврӯзи дигар зеботару шукуфонтар гардад. мардум самимона иброз медонанд ки маҳз асолати фарҳангдӯстӣ, хиратписандӣ ва ваҳдатгароиву сулҳпарварии миллати шарафманди тоҷик ва сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар буд ки мо ба чунин рӯзҳои нек ва рӯзгори осуда расидем. чунон ки шумо шоҳид гаштед, имрӯз дар муассисаи мо ва дар баробари дигар муассисаҳо дар тамоми ҷумҳурии тоҷикистон ин ҷашни пуршукӯҳи дилафрӯзи наврӯзи оламафрӯзро ҷашн мегиранд. мо ҳам дар ин қатори дигар муассисаву корхонаҳо тасмим гирифтем ки ҷашни пуршукӯҳи байналмилалии наврӯзро ҷашн бигирем. дар ҷашни наврӯз мо ҳама расму оини миллӣ, ҳама суннатҳое ки аҷдоду авлодҳои мо мекарданд, иҷро мекарданд, аморо нишон додем ва дар як чорчӯбаи қонун ҷашни наврӯзро ҷашн гирифтем. заҳматкашони корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии назди донишгоҳи аграрии тоҷикистони ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур дар шаҳри ҳисор тантанаҳои наврӯзиро дар ҳамдастӣ бо омӯзгорони хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58 баргузор намуданд. намоиши дастурхони идона бо пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ ва расму оинаҳои ниёгон аз ҷониби заҳматкашони корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии назди донишгоҳи аграрии тоҷикистон ва омӯзгорони хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 58 бозгӯи он аст ки мардуми минтақа ба анъанаҳои аҷдодӣ арҷ мегузоранд. наврӯзи аҷамро ба тамоми халқи ҷумҳурии тоҷикистон, ба тамоми тоҷикони дунё табрик гуфта ба онҳо хушӣ, хушрӯзӣ таманно дорам ва чуноне ки имрӯз мебинед дар деҳаи ҷавонон иди наврӯзро ҷашн гирифта истоданд ва ман мехоҳам дар тоҷикистони азизи мо ҳамеша ҳар рӯз чун имрӯз наврӯз бошад. наврӯзатон муборак. наврӯз шуду лолаи хуш ранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикардам парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. тамаддуни халқи мо бо наврӯз оғоз мегардад, яъне наврӯз аз давраҳои бостон то имрӯз бо беҳтарин арзишҳои худ ба зиндагии мо рангу таровати хоса мебахшад. наврӯз барои миллати тоҷик китоби сарнавишт буда, ниёгони мо ҳатто дар давраҳои мушкилтарини тарихӣ ин ҷашни муқаддас ва хуҷастаи худро ҳимоят мекарданд. сарзамини тоҷикон саросари кишвар ана мехел ҳар рӯз наврӯз бошад, мардумаш шоду хурсанд бошанд ва барои ана ҳамаи анамин ҷашнҳоро бо русуми суннатҳои миллӣ бедор намудан ба президенти кишвар, ба ҷаноби олӣ, ба пешвои миллат аз номи тамоми сокинони шаҳри ҳисор, бахусус аз номи сокинони деҳаи ҷавонон ки мо онҷо кору фаъолият мекунем, миннатдории худро баён мекунем. бигзор ҳамеша ҷаноби олӣ падари маънавии мо болои сари мо бошанду мардум аз шарофати он кас ҳамехел ҳар рӯз хурсандӣ кунанд. наврӯзи аҷам ба тамоми мардуми сайёра муборак бошад. ҷон ман садқа шавам омадани наврӯзае наврӯзи хуҷастаи ҷаҳон афрӯзае
ما ساکنان مملکت به شرافت استقلال دولتی نوروز را همچون افادهگر آرمان‌های ملی مردم تاجیک با صمیمیت و شهامت خاص تجلیل می‌کنیم.